додгоҳи амрико собиқ мушовири амнияти миллӣ Майкл Флинро ба пешниҳоди шаҳодати бар дурӯғ ба хадамоти федералии амният FBI айбдор кард. Бинобар иттиҳом, Флин дидаву дониста ба FBI дурӯғ гуфт, ки ҳеҷ гоҳ масъалаи таҳримҳои зидди Русияро дар марҳилаи гузариши 8 ноябр то маросими савганди Трамп бо Сергей Кисляк, сафири пешини Русия дар Вашингтон, матраҳ накардааст. Майкл Флин аз мақоми мушовири амниятии миллӣ маъмурияти Дональд Трамп моҳи феврал баъди 24 рӯзи фаъолият истеъфо дод. ӯ дар ҳоле аз мақом рафт, ки оиди робитааш бо Кисляк, ноиби раиси ҷумҳур Майкл Пенсро гул зад. таҳқиқи робитаи эҳтимолии намояндагони Трамп бо агентҳои Русияро мушовири вежаи департаменти адлия Роберт Мюллер пеш мебарад. баъди Пол Манафорт, раҳбари ситоди интихоботи Трамп, шарики тиҷоратии Манафорт Рик Гейтс ва мушовири сиёсати хориҷии Трамп Ҷорҷ Пападопулос, Флин чаҳорумин нафарест, ки дар чорчӯби таҳқиқи ин парванда айбдор шудааст. моҳи январ ҷомеаи истихбороти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико хулосаи худро дар бораи дахолати Русия ба умури интихоботи президентӣ ироа кард, ки бар пояи он ҷиҳати таъсиргузорӣ ба интихоботи президентии соли 2016 ба фоидаи Трамп, ҳукумати Русия маъракаи муташаккилро ба роҳ монд.